дар самти мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии воситаҳои нашадор, кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе таҷриба ва малакаи баланди касбӣ пайдо намуданд. Аллакай танҳо давоми як моҳи охир 4 гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоб дастгир карда шуда, дар умум аз онҳо беш аз 300 килограмм воситаҳои гуногуни нашадор дарёфту мусодира карда шуданд. аз ҷумла дар натиҷаи амалисозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҳадафҳои нопоки боз як гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоб барбод дода шуданд. шаҳрвандон Одинаев Эмомалӣ, соли таваллудаш 1971, сокини ноҳияи Фархор, Шарбатов Шуҳрат, соли таваллудаш 1972 ва Холназаров Сайҳомид, соли таваллудаш 1976, сокинони ноҳияи Восе дастгир карда шуданд. Номбурдагон миқдори зиёди воситаҳои нашадорро ба шаҳри Душанбе интиқол дода мехостанд ба фурӯш гузоранд. ман ин авзои нашадорро ба мақсади фурӯш аз як шиноси афғонам гирифтам. ба мақсади фурӯш оварда 20 килоша кида додам, шӯрата додам. Баъд аз дастгир гардидан, зимни аз назаргузаронии бағоҷи автомошинаи тамғаи Opel Astra рақамҳои қайди давлатиаш 0161 MP01 ки ба дастгиршуда Холназаров Сайҳомид тааллуқ дорад, дар умум 60 килограмм воситаҳои нашадор дарёфту мусодира карда шуданд ки 40 килограмми онро афюн ва боқимонда 20 килограмм воситаҳои нашадори навъи ҳашиш мебошанд. мавриди зикр аст ки оқибати ҳама гуна ҷиноят ҳасрату надомат ва ҷазою пушти панҷараи маҳбас мебошад. бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати ин гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоб тибқи талаботи моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишот қарор дорад.